дастаҳои мунтахаби ҷавонону наврасони тоҷикистонро мутахассисони аҷнабӣ ба бозиҳои интихобии ҷоми осиё омода мекунанд. тавре сомонаи расмии федератсияи футболи тоҷикистон хабар медиҳад, мутахассиси 52-солаи словенӣ Милош Костич сармураббии нави мунтахаби топ 20-солаи тоҷикистон таъин шуд. ӯ дастаро ба марҳилаи интихобии ҷоми осиё 2025 ки моҳи сентябри соли ҷорӣ баргузор мешавад омода мекунад. Костич дар фаъолияти футболиаш ба ҳайси сармураббии дастаҳои наврасони 17 ва 19-солаи Словения фаъолият кард. ба футболбозони 17-солаи ин кишвар муваффақ шудааст ки ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Аврупо зери назари ин мураббӣ рохат гиранд. он вақт футболбозони Словения бо Полша 1-1 мусовӣ бозида аз дастаи мунтахаби 17-солаҳои Белгия 3-1 ва Нидерландия бо ҳамин натиҷа мағлуб шуданд. мураббӣ ба ҳайси бозингар дар ин дастаҳои Свобода, Верче, Гориса, Олимпия Любляна ва Гробсуплие бозӣ кардааст. клубҳои Црвена Звезда аз Сербия, Железничар аз Босния ва Герцеговина, Ахарнаикос Ираклис, Трикала ҳама аз Юнон, Нуфтетари Албания ва Сент Трюденро низ роҳбарӣ намудааст ки аз Белгия мебошад. мутахассиси 52-солаи словенӣ Милош Костич дорои иҷозатномаи мураббигии дараҷаи прои УЕФА мебошад. ҳоло Милош Костич бо дастаи мунтахаби ҷавонони топ 20-солаи Тоҷикистон дар Арабистони Саудӣ қарор дорад ва ба бозиҳои интихобии ҷоми Осиё омода мешавад. навгонии дигаре ки ҳоло пешкаши шумо мегардонем, ин ба вазифаи сармураббии нави мунтахаби наврасони Тоҷикистон то 17 сола таъин шудани мутахассиси 56-солаи итолиёвӣ Марко Раҷини мебошад. таҳти роҳбарии ӯ мунтахаби наврасони кишвар ба марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2025 ки моҳи октябри соли ҷорӣ баргузор мешавад омодагӣ мегирад. Марко Раҷини мураббии футболи итолиёвӣ ва Сан-Мариногӣ аст. ӯ фаъолияти мураббигии худро дар Сан-Марино оғоз карда, тӯли солҳои зиёд ба ситоди мураббиёни мунтахабҳои наврасон, ҷавонон ва дастаи асосии Сан-Марино дохил шудааст. Марко Раҷини чанд сол дар Швейтсария ҳам фаъолият карда, он ҷо ёвари сармураббии Киасо ва Беллингсон буд. Марко ба ҳайси сармураббии тими Локарно ифои вазифа ҳам намудааст. мураббии мазкур дар дастаҳои футболи Литва, Конго, Нигерия, Моғолистон ва Малайзия таҷрибаи корӣ андохтааст. аз соли гузашта Марко Раҷини ба ҳайси директори техникии Академияи Ювентус дар Душанбе ва мушовири раёсати техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон кор мекунад. чанд муддат аст ки дӯстони гиромӣ дар бораи бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ба шумо маълумоте пешкаш накардаем. дар ин пай вохӯриҳои ҷоми Конфедератсия ба бозиҳои ниҳоии байни минтақавӣ расиданд. дастаи Абдишатаи Қирғизистон дар майдонаш дар бозии рафти ҷоми Конфедератсия бар Тайчун Футурои Тайпеи Чин бо натиҷаи 5-0 ғалаба карда, дар бозии баргашт бори дигар 3-1 зафар ёфт. дар ҷуфти дуввуми бозиҳои нимниҳоии клуби футболи Central Coast Mariners-и Австралия бо Одишаи Ҳиндустон қувва санҷид. дар натиҷа Central Coast аз натиҷаи ду вохӯрӣ ба пирӯзӣ ноил шуд. акнун дар финали байни минтақавии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё Абдишатаи Қирғизистон бо Central Coast Mariners-и Австралия қувва меозмояд. дӯстони гиромӣ, бо ҳамин гузориш барномаи навбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. барномаву гузоришҳои зиндаи телевизиони варзиш идома доранд ва манзури шумо мегарданд. ҳатман бозии байни дастаҳои мунтахаби Арабистони Саудӣ ва Тоҷикистонро бубинед ва мо ба футболбозонамон эътимод дорем ки бозии зебои муҷалло нишон медиҳанд. чун имрӯз рӯзҳои наврӯзӣ аст, ҳамаи шуморо бо наврӯзи оламафрӯз муборакбод мегӯям. ҳамеша шодӣ нишод ёратон бошад. хайр то боздид. худро эҳтиёт кунед.